Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. Ҳамватанони азиз, умедворам, ҳама каса хуб ва саломат ҳастед. Пахши мустақим, хитоби сахттарин ба ин тӯдаи модарҷалаби занфоҳиша, муроҷиат ба ҷавонмардони тоҷик. Фақат мондааст, ин ҳаромзодаҳо духтарони тоҷикро дар қади роҳ таҷовуз кунанд. Куҷо шуд нангу номуси ҷавонмардони тоҷик? Дар ин бора ҳозир суҳбат мекунем. Ин пирхуки ҳаромзоди Раҳмонов ваъда карда буд, ки дигар духтарои тоҷика дар назди ман ва дар назди худатон набурорен. Боз ҳамон хоинӣ, боз ҳамон беномусӣ, бешарафӣ, боз обрӯи модару хоҳари моро паст кардан идома дорад. Пеш аз суҳбата мо як шеъри устоз Лоиқро мехонем. Ин мардуми дар гӯши фил хобида бояд бедор шаванд. Баъд мавзӯъро идома медиҳем, иншоаллоҳ. Ҷон ба қурбони ту, эй меҳани хунинкафанам, буди байтулшарафам, гаштаи байтулҳазанам. Душманат чор тараф аҷнабию хонагиянд, тани танҳо ба чӣ нерӯ сафи аъдо шиканам? Дӯст душман насақу душмани ту дӯст намост, рост гӯям, бипаронанд зи чашму даҳанам. Тоҷикам дар ватани хеш чаро муттаҳам аст, ё хато рафта ба тоҷик таваллуд шуданам? Гирям аз он ки сари қофила бетан карданд, духтари поки туро олудадоман карданд, боғро холӣ аз андешаи гулшан карданд. Гирям аз он ки туро ҳукм ба куштан карданд, эй ту ҳампояю ҳаммояи инсон буданам. Омадам то ки сароям ба ту аз дил нола, аз ғами бехабарӣ хунҷигарам чун лола. Умри ман мешавад аз ғафлати ту садсола. Он яке гуфт ғами гову бузу бузғола, дигаре гуфт ғами хонаву фарзанду занам. Ин ашъори устоз Лоиқ Шералӣ дар бораи ин тӯдаи авбош, дар бораи ин пирхуки ҳаромзода, дар бораи ин муғулу манғитҳое, ки имрӯз 4 миллион тоҷикро дар бадару хок ба сар кардану модару хоҳари онҳоро буровар дар наздашон кунҷунбонию рақсу бозию девонагӣ доранд. Дар васфи анамин ҳаромзодаҳои нотоҷик устоз Лоиқ ин шеърҳоро эҷод карда буданд. Ба ҳамин хотир хитоби ман ба шумо, модарҷалабои занғарҳои занфоҳишаҳо, шумо ҳаромзодаҳо, модаратон ҷалаб аст, хоҳаратон ҷалаб аст, духтаратон ғар аст, очаҳотон шуморо ба ин дунё валади зино таваллуд кардагӣ аст. Имрӯз мехоҳем, ки тамоми модару хоҳари тоҷика ранги модарои ғарратон, ранги духтарои фоҳишатон, ранги аппаю янгаю холаю аммаи фоҳишатон кунену ин мардумро обрӯшро паст кунед. Шумо ҳаромзодаҳо дар тӯли 35 сол фақат пешравиятон рақсу бозӣ, кунҷунбонӣ, девонагӣ бо пирхуки Раҳмонови занҷалаби духтарфоҳишаи аз қади роҳ ба дунё омада, дигар ягон пешравӣ накардем. Шумо ҳаромзодаҳо кӣ ҳастен? Шумо модарҷалабои модарғарро кӣ мебошен, ки имрӯз модару хоҳари тоҷика дар наздатон баровара кунҷунбонию таҷовузу қатлу куштору онҳоро бероҳаю онҳоро беиффат мекунед? Шумо ҷалабзодаҳо кӣ ҳастен? Куман ба ҷавоб диҳен. Якта муқобили ман бироед, ҷавоб диҳед дар гапи ман, ки шумо ҳаромиҳои модарғарри модарҷалаб кӣ мебошанд, ки модару хоҳари тоҷика бировара дар наздатон кунҷумонию рақсу бозӣ мекунед? Кӣ фармон дод ин кора, ки шумо ин кори ҷиноята, ин кори зишта, ин кори бада, ин кори фоҳишагию пасттаринро нисбати модару хоҳари тоҷик, модару хоҳарони тоҷик шумо анҷом медиҳед? Шумо ҳаромзодаҳо кӣ ҳастед? Шумо муғулу манғитҳо кӣ ҳастед? Занатону хоҳару духтаратонро ин мардум фалон кунад, шумо кӣ ҳастед? Шуморо кӣ иҷозат дод, шумо модарғаррое, ки модару хоҳари тоҷика бирорену дар гирдатон рақсу бозӣ кунедуну кунҷунбонӣ кунедуну девонагӣ кунед? Шумо аз кӣ иҷозат гирифтен, шумо модарғарро, шумо модарҷалабо, зумон шумо фоҳишаҳо? Ғамнияташ 99 фоизаш занҷалаб. Кунфурӯш, модарфурӯш, духтарфурӯш ҳастанд ин ҳаромзодаҳо, ин модарҷалабои модарғарро. Агар нангу номус медоштанд, як руси ҳароми кофири мутлақ баромада дар парраи рӯи духтари тоҷик буса мекунад. Ин ғамнияти модарфурӯш, кунфурӯш, занфурӯш, модарғар, модарҷалаб, духтарфоҳиша хомӯш ҳастанд. Пас мутмаин бошед, ки миллат, инҳо модарғарру модарҷалаб ҳастанд, атрофиёни пирхуки Раҳмонов. Инҳо мехоҳанд, ки насли ояндаро фоҳиша кунанд, насли ояндаро беиффату бешараф кунанд, ранги авлоди худашон, ранги ҳафт духтари ҷалаби ғарри ин пирхуки бешараф, ранги занои ғамниятиҳо, ки дар таги пои ин пирхук партофтен ба хотири чор танга пули ҳаром. На нанг доранд, на номус доранд, на хуни тоҷикӣ доранд. Ман намедонам, ин ҳаромиҳо аз кадом динанд, аз кадом миллатанд, аз кадом фарҳанганд. Ман дар ҳайратам, ки нахоҳ як ҳаромиро иҷозат диҳанд бурорад, ин қадар модару хоҳари тоҷика рақсу бозию кунҷунбонию девонагӣ кунад. Як ҳаромзодае, ки ошуқи хар аст. Ман хунам ҷӯш мезанад, ин ҳаромия бо дандоном гарданаша канда мепартоям, агар имкон шавад, вале ки имкон нест. Ин мардум тарсу ҳастанд, ин мардум тарсончак шудагӣ ҳастанд. Фақат мондааст, ки хоҳарошонро дар қади роҳ ино таҷовуз кунанд, дар қади роҳ ино зино кунанд. Ана ҳамин мондааст, ки ино бинану баъд хотирашонро ҷамъ кунану ошкор худашон бурояну гӯянд, ки бале, мо даюсем, мо беномусем, мо бешарафем, ранги Раҳмонов, ранги атрофиёни Раҳмонов, ранги ғамнияти Раҳмонов. Бале, мо мехоҳем, ки, наъузамбилло, духтарои моро, апаи хоҳари моро, модарои моро таҷовуз кунанд ино, мо хомӯшем, наъузамбилло. Ана ҳамин коратон фақат монда. Бедор шавед, эй мардум! Ин ҳаромиҳо чӣ кор карда истодаанд? Инҳоро кӣ иҷозат дод? Ин ҳаромзодаҳои модарғарра, ки духтарои гулдухтарони тоҷикӣ, ҳоле онҳо ба балоғат нарасиден, буроварда таҷовуз мекунанду дар гирдашон рақсу бозию девонагӣ мекунанд. Кӣ инро иҷозат дод ин модарғарри Раҳмонов ба? Валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, ин ҳаромзода ба дунё омадагӣ аст. Ин ба ҳамин хотир мехоҳад, ки ин наслро ҳаромӣ кунаду ин наслро кӯча ба кӯчаю дар ба дару беномусу бешараф кунад. Ин пирхук кист? Ин ҳаромӣ чӣ кор кард дар тӯли 35 сол барои ин миллат? Ин миллат 2 соат барқ дорад, ин миллат на газ дорад, на ҷои кор дорад, на зиндагӣ дорад, на аз дидору зану фарзанду падару модараш сер шудааст. Ин ҳаромӣ кӣ будааст, ки боз الله أكبر. Ҷалла ҷалолаҳу, ҷалла ҷалолаҳу. Дар назди ин пирхук бурояд, модару хоҳари тоҷик рақсу бозию кунҷунбонию девонагӣ кунад. Ин кист? Ин чӣ хизмат кард ин мардум ба ғайр аз қатлу куштору таҷовузу хиёнату 4 миллион тоҷикро аз ватан беватан кардану имрӯз модару хоҳари онҳоро мебурояд? Ин ҷавонмардои масхара гирифтааст. Кани нангу номуси тоҷик, ки бурояд, гӯяд, ки модарғарри, модарфоҳишаи занҷалаб, модару хоҳари маро дар наздар набурор. Ту ваъда кардӣ ку, чаро боз аҳдатро мешиканӣ? Чаро боз модару хоҳари моро дар назар мебурорӣ, бо муғулу манғитҳои занҷалаби модарфоҳишаат кунҷунбонии девонагӣ мекунӣ? Чаро ту дар лафзат намеистӣ, ту фоҳишаи ҳаромзода? Пас, ҷавонои тоҷик, хитоби ман ба шумон: бояд шумо бедор шавем, бояд ба ватан баргарден. Нангу номусу иффати модару хоҳару духтаратонро аз даст медиҳен. Баъд он вақт дер мешавад. Ана он вақт баъд дер мешавад. Баъд хоҳаратон бероҳа, занатон бероҳа, модаратон бероҳа, наздиконатон бероҳа. Баъд беномусу бешарафу даюс мемонетон ҳам дар ин дунё ва ҳам дар охират. Ана ҳамин хел шарманда, сархам шумон ба назди Парвардигори хеш мераветон. Аз дастаи кӣ? Аз дастаи як модарғарри модарҷалаби пирхук ба ном Эмомалӣ Шайтон, ки ман даюс шудаму ман аз вай тарсидаму ман аз Холиқи яккаву ягонае, ки маро аз як қатра оби ҳаром ба дунё офарид, ман яъне аз вай натарсидаму аз як пирхук тарсидам. Обрӯи номусу шарафи модару хоҳару духтарам аз байн рафт. Субҳоналлоҳ! Куҷо шуд нангу номусатон? Куҷо шуд, ҷавонмардои тоҷик, шерҳои Аллоҳ, муҷоҳидо? Интизори анами миллат ҳастанд, ки анами миллат бедор шавад, анами мардум хезан, ба по хезан. Муҷоҳидо медарон ин пирхука бо тарафдоронаш, бо муғулу манғитҳояш. Бо анамо ҳаромзодаҳое, ки имрӯз модару хоҳари тоҷика дар наздашон буроранд, кунҷунбонию рақсу бозии девонагӣ мекунанд, куз мемонанд. Шумон ҳаромиҳо, шумон беномусу бешарафҳо, шумон даюсҳо, як чизро фаромӯш накунед: мо аз модару хоҳару зани шумо кор надорем, вале шуморо бо Пирхуки Раҳмонов кузатон мемонем. Ин рӯзо наздик аст. Шумон ҳаромиҳо ки ҳастен? Шумон аз кадом миллат ҳастен, ки имрӯз мебурорем, модару хоҳари тоҷика истифода мебарен, таҷовуз мекунен, қатл мекунен? Шумон ки ҳастен? Шумон ҳаромиҳо, куман ба ҷавоб тен, шумо аз кадом миллат ҳастен? Шумон як зарра хуни тоҷикӣ надорен, шумон як зарра хуни ӯзбекӣ надорен, шумон як зарра хуни қалиғую дигару дигар надорен. Шумон аз кадом миллатен? Шумон модарғаррои модарфоҳиша аз кадом миллату аз кадом дину аз кадом фарҳанг ҳастен? Пешравии шумо рақсу бозии кунҷунбонӣ 24 соат, пешравии шумо таҷовуз, пешравии шумо интихоби ҳамин дунёи дусурӯза. Шумо ҳаромиҳо фардо чӣ хел мемурен? Шумо модарғаррои занфоҳишаҳо, шумо душманои ин миллати тоҷик, шумо нангу номус надорен. Шумо ҳаромиҳо ба хотири пул кунатонро фурӯхтен, зантонро фурӯхтен, духтаратонро фурӯхтен, очатонро фурӯхтен. Ҳамаи модару хоҳару духтаратона Раҳмонов сарошонро луч кард, аз сарашон рӯмолшон гирифт, кунашонро луч кард. Шумо ҳаромзодаҳо, куҷо шуд нангу номуси шумо, ғамниятиҳо? Шумо беномусу бешарафҳои кунфурӯш, шумо ҳаромиҳо, ки бо чӣ хел муносибат кунему чӣ хел гап занем? Нангу номус надоретон. Имрӯз бегонаҳо мераванд, духтари тоҷика буса мекунанд, духтари тоҷика учоқ мегиранд. Шумо занҷалабо, занотон ғарру фоҳишаю кӯча ба кӯчаю гостиница ба гостиница ҳастанд. 70 фоизат ку занат писандат намекунад. Ту ҳаромӣ духтари мардума таҷовуз мекунӣ, занат ҷалаби ғар рафта дигаробо дода мегардад. Инро ғамниятӣ фаромӯш накун. Ба ҳамин хотир нангу номус надорӣ, пули ҳаром мехӯрӣ. Пули ҳаром ки хӯрдӣ, луқмаят ҳаром ки шуд, ту занатро саришта карда наметавонӣ. Занат дар назди чашмонат мебурояд, дигар одамо метиҳад. Ту ҳаромзода ба хотири луқмаи ҳаром ҳеҷ чӣ гуфтан наметавонӣ. Номи Аллоҳро фаромӯш кардӣ, номи Расули Аллоҳро фаромӯш кардӣ, ҳатто мурданатро, ҳаромзода, як рӯз ту фикр накардӣ, ки фардо ман чӣ хел мемурам. Ҳамон Мирзонабоде, ки Пирхуки Раҳмонова, наузанбилло, худои худ шуморида буд, сагмур шуд, ҳароммур шуд. Валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, ҷои вай мағзи ҷаҳаннам аст. Ман дар гапам ҷавоб медиҳам, ин фатвои ман аст. Он ҳаромзодӣ палид бародарои Бадахшона бо фармони Пирхуки Раҳмонов ёрдам дод, онҳоро қатл карданд. Ҳаромзодӣ палид сагмуру ҳароммур шуд. Шумо ғамниятиҳои ҳаромзода як рӯз мурданатонро оила накарден. Ранги анамин Мирзонаботи ҳаромзодӣ бачи Ятимов рӯзи сагмур шудани шумо модарғаррои модарҷалабои занфоҳишаҳо хело наздик аст. Дигар ҳеҷ хел ман шуморо муроҷиат карда наметавонам. Агар шумо инсон мебуден, агар шумо мардак мебуден, агар дар байни пои шумо ҳамун чизи мардӣ мебуд, ҳаргиз Муҳаммад Тағоев шуморо занҷалаб, модарғар, духтарфоҳиша ном намегузошт. Шумо ана ҳамин гапҳо ба мезебед. Шумо ҳаромзодаҳо, шумо душманои миллат, душманои миллати тоҷик, нангу номус надоретон. Шумо ҳаромзодаҳои палид, ман намедонам, аз кадом дину аз кадом миллат ҳастед. Шумо ҳаромиҳо, як пирхуки хар таҷовузкун омад, имрӯз тамоми обрӯи модару хоҳари тоҷика аз байн бурд, дари ҳазорон масҷиду меҳробро баст. Боз шумо мебироед, он ҳаромиро пуштибонӣ мекунед. Фардо чӣ хел мемуредтон, шумо ҳаромзодаҳо? А акаш дарс нашуд барои шумо? Он қадар бахшиш, миллиард доллара таги хок гур кард, ҳазорон духтари тоҷика ба хитоиҳо фурӯхт. Шумо ҳаромиҳо ба хотири 4 сум пул куни очатона, куни зантона, куни модартона, куни хоҳартона буровардем, фурӯхтен ба Нуриддини гурсӯхтаю ба Пирхуки Раҳмонови ҳаромзода. Беномусҳо, бешарафҳо, даюсҳо, ба хотири пулу мол кунатона фурӯхтагиҳо, ҳаромзодаҳои палид, 75%, 80 фоизи ғамниятиҳо шумо ҳаромзодатарин, шумо беномусу бешарафтарин, даюстарин шумо мард ҳастед. Бисмилла. Алҳамдулиллоҳи раббил оламин. Дигар миллати тоҷик, ин ҳаромиҳо ба дигар ҳеҷ хел муроҷиат кардан қабул нест. Инҳоро Ана ҳамин занфоҳиша мегӯӣ, модарғар мегӯӣ, занҷалаб мегӯӣ. Агар шояд ки нангу номус кунану занг зананд, гӯянд ки: «Бародар, ман хел нестам, ман хел нестам». Пас ман мегӯям ки ту чаро ин ҳаромиҳои муғул модару хоҳари тоҷика дар наздашон бироваранд, кунҷумбонӣ, рақсу бозӣ кунанд? Ту дар куҷо будӣ? Чаро рафта модари хоҳари худата, духтари ҳамватани худата ҳимоят накардӣ? Ку бурояд ҳамун мард, бо Муҳаммад Тағоев суҳбат кунад. Ман бо вай рӯ па рӯ гап мезанам ки ту ҳаромзода, даюс, беномус, бешараф ҳастӣ. Ба хотири пулу моли дунё модару хоҳару духтаратро ту ба 4 сум пули ночиз бировардӣ, зери пои Пирхоки Раҳмонов партофтӣ. Аз ҳаматон, ҷавонмардои тоҷик, хоҳиш мекунам ки ба ватан баргардетон. Имрӯз наворҳои даҳшат, наворҳои ваҳшат, наворҳои нестам дар ҷаҳон, субҳоналлоҳ, баромадааст. Ана вай модару хоҳару духтари шумо ҳаст, ана вай модару хоҳари мову шумо ҳаст, ки ин тӯдаи авбоши ҳаромзода нест ва нобуд ва онҳоро беиффату бешараф карда истоданд. Имрӯз ВКДи ҳаромзодаш мебурояд, фақат чиро нашр мекунад? Фалонӣ фалоние даромадааст, корт кати куштааст. Барои чӣ куштааст? Унҷа ба маблағ наёфтааст. Зани Пирхоки Раҳмонова хар фалон кунад. Раҳмонови занҷалаби модарғар ҷои кор медод. Дар ин тӯли 35 сол як заводӣ месохт, 35 завод буд, ду заводӣ месохт, 70 завод буд, чор заводӣ месохт, 140 завод буд. Ба ҳамин хотир вай одамҳо ҷои кор намеёбанд, албатта мебуроянд, мекушанд. Ба хотири чор танга одамаро қатл мекунанд. Ҷои кор надорад, зиндагӣ надорад, хӯрок надорад, хӯрданӣ надорад, албатта вай ҷиноят ба даст мезанад, одаме мекушад. Инҷа ин гуноҳи асосӣ, ин гуноҳи бадбахтиро кӣ ба сари мардум овард? Ана ҳамин пирхуки худкомаи духтарғари занҷалаби беномусӣ, бешарафӣ Эмомалӣ шайтон. Дигар ман ягон касро гунаҳгор намедонам. Шумо ҳаромиҳо акнун пешравӣ карден, акнун қотила қапиден. Баъди он қадар шармандагӣ, он қадар бекорӣ, он қадар сархамӣ, имрӯз тамоми ҷавонҳои шумо ҳаромиҳо наркоман карден, модару хоҳари онҳоро аз рамкаи инсонӣ буроварда истодаен, бародарои тоҷика 4 миллиона дарбадар карден. Имрӯз шумо мехоҳем ки ин мардумро аз байн барен, обрӯшу иффаташро гӯ хӯрдааст Пирхуки Раҳмонов. Рӯзи бо зури силоҳ куз мондан ин ҳаромиро, ин беномусро, ин бешарафро хело наздик аст. Фақат аз миллати тоҷик хоҳиш мекунам ки агар хоҳем ки обрӯятон аз байн наравад, духтаратон фоҳиша нашавад, занатон қанчиқи кӯча ба кӯча нашавад, бедор шавед. Рӯзи як спичка шуд, бояд миллат ба по хезад ки ин авлоди ҳаромӣ, касрати касофат барои мо лозим нест. Инҳо валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи фоҳиша ҳастанд. Дар назди Аллоҳ ҷавоб мегӯям ки ин ҳаромӣ Раҳмонов фоҳишазода аст ва авлодаш фоҳиша аст, мехоҳад ин мардумро аз байну обрӯи ин мардумро резонад. Имрӯз ҳаромӣ пирхук бешараф, беномус, бахшиш, он қадар тоҷика бешарафу беномус кардааст. Онҳо мебуроянд, бо ина хоялесӣ мекунанд, бо ина қаҳрамон мешуморанд. Тамоми қаҳрамонои моро дар пастӣ гузошта, ин пирхука аз ҳама ҷои баланд гузоштем ки ин қаҳрамони миллат бошад. Як хар таҷовузкунӣ, ҳаромзодӣ, палиди душмани миллати тоҷика. Аз ҳаматон, ҷавонмардо, бори дигар такрор мекунам: мехоҳед занатон беиффат шавад, духтаратон бешараф шавад, духтаратонро таҷовуз кунанд? Камтари дигар мондааст, камтари дигар, як ду-се соли дигар хомӯшӣ шумо бошанд, дар ҳамон қадди роҳ мебуроранд, таҷовуз мекунанд, боз видео мекунанд, барои шумо равон мекунанд. Ана дидӣ, мекунем, беномус, мо заната чӣ кор кардосем? Бедор шаведон. Ин авлоди ҳаромиро бо сардории Пирхуки Раҳмонов куз мондан дар кор, дигар ягон роҳ не. Ин фоҳиша, ин ҳаромӣ, ин палид, ин модарбахато, ин душмани миллати тоҷик, рақс бошад, суруд бошад, кунҷунбонию девонагӣ бошад, гуфт, имрӯз ин миллатро тамоман ҷоҳилу нодону аз рамкаи инсонӣ бароварда истодааст. Натарсетон, э бародаро, субҳоналлоҳ. Шумо мана нанависе, ман на шери нар ҳастам, на ман шери Аллоҳ ҳастам. Ман бандаи Аллоҳ ҳастам, ман як бародари кӯчаки шумо ҳастам. Валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, дигар на думи зиёдӣ дорам, на шохи зиёдӣ дорам. Ман як тоҷики Хоксор ҳастам, ки ман ин ҷиноятҳое мебинаму ман виҷдонам тоқат намекунад, ки як тӯда муғули алқаши зинокор хоҳару модари мана мебурорад, дар наздаш кунҷунбонию рақсу бозӣ мекунад. Ин ҳаромиҳо ки ҳастанд? Ин модарҷалабу модарғарро ки ҳастанд, ки модару хоҳари тоҷик, падараш дар муҳоҷират аст, мебурораду ва дар наздаш кунҷунбонӣ мекунад? Ин ҳаромзодаҳо ки ҳастанд? Бедор шаветон. Имрӯз ман ҳастам, фардо нестам. Имрӯз ман мушоҳида кардам, ки тамоми ин ҷавонмардо 97 фоизаш тарсу, тарсончак, беномусу бешараф ҳастанд. Инҳо намехоҳанд, ки Муҳаммад Тағоев ҷонталошӣ кардааст, худашро дар хатар гузошта, мехоҳад, ки модару хоҳари инҳоро аз таҷовузи ин пирхук, ин пирсаг, ин пирхар наҷот диҳад. Вале ҳама қадар мо намёк метиҳем, ки инҳо фаҳманд, инҳо намефаҳманд, инҳо намехоҳанд якса дастгирӣ кунанд. Аҳсану офарин ба он бародарое, ки минтақаҳоша намегӯем. Баъди пирӯзӣ, иншоаллоҳу раҳмон, онҳо қаҳрамони миллати тоҷик ҳастанд. Мо ҳатман ҳатман эълон мекунем бародарое, ки дастгирӣ карданд ва дастгирии онҳо пурра ба анҷом нарасидааст. Мо ҳозир, ҳамватанони азиз, вазъияти мо безеб аст. Ман чанд бор рақамам мондам, нестанд ин ҷавонмардон. Намедонам, таҷовузи Раҳмонова қабул дорами, намедонам, зану хоҳару духтару апашонро партофтем, омаден, мехоҳанд, ки Раҳмонов фоҳиша кунад. Ин барои ино маъқул ме? Ман намедонам. Ҳадафи Муҳаммад Тағоев дасти Раҳмонови пирхуки ҳаромзодаро аз даруни эзори модару хоҳари тоҷик буровардан, бо табар кӯтоҳ кардан. Ин пирхук бояд бедаст бошад, ин пирхук бояд бепо бошад, ин ҳаромзода бояд сараш зада шавад. Ин пирхук аз миллати мо нест, аз дини мо нест, аз фарҳанги мо нест. Ин фақат обрӯи ин миллати чанд ҳазорсоларо паст кард, аз байн бурда истодааст. Аллакай бурд 15 солаҳо. Ман бори дигар гуфтам, давлати пасттарин, фоҳишатарин ин Тоҷикистон мешавад. Ин хомӯшии шумо бошад, ин даюсии шумо бошад, ҷавонмардои тоҷик, ин бетарафию бешарафии шумо бошад, бидонед, ки обрӯи модару хоҳаратон аз даст меравад. Вале ман инро намехоҳам. Ман ҳар рӯз дар панҷ вақт намозам дуо мекунам, ки Аллоҳ, ин золимои ҳаромзодаро сарнагун соз, модару хоҳари тоҷикро аз зулму систаму таҷовузи ин ҳаромиҳо раҳо кун. Ба ҳамин хотир бедор шаветон, нангу номусатонро бедор кунетон, сарҷамъ шаветон. Дар Тоҷикистон, танҳо Тоҷикистон барои мо суд мекунад. Эй ҳамватани азиз, ба ватан баргард. Обрӯи модару хоҳару духтарат ҳоле аз даст нарафтааст. Ба ватан баргард, онҳоро саришта кун. Як спичка ки шуд, ҳама каса бояд хезнем. Мурдӣ, шаҳид мешавӣ. Зинда мондӣ, дар Россия ранги саг дар вагону дар қади роҳу дар подвало хор рафтана дар интернет ҳар рӯз мебинӣ, ки занат, модарат, хоҳарат, духтарат беномусу бешараф шуден, нашр шудааст. То ин хеле мурданау бадбахтию сархамия, ту шаҳид шавӣ, анавай ҳазор маротиба боло аст. Бедор шав, эй ҳамватан, сар бардор, натарс аз ин тӯдаи авбош, натарс аз пирхуки Раҳмонове, ки дар тӯли 35 сол 2 соат барқ доду боз ношармида худашро пешвои миллат унвон кардааст. Ту пешоби ин миллат ҳастӣ, эй пирхук, эй ҳаромзода, эй бешарафи беномус. Ту пешоби миллати ман ҳастӣ, ту пешвои миллати ман нестӣ. Ту ҳаромӣ, ту 2 соат барои мардуми ман барқ додӣ. Ту бешарафи касифи модарбахатои таҷовузгар, ту ҳаромзодаи, иншоаллоҳу раҳмон, мо сарнагун хоҳем кард. Боз дар ҳамон Норакми куҷо як дача сӯхтааст, ҳама доду вой, ҳайф шуд гуфта, хуб шуд, фоҳишахона сӯхт. Ҳамаян ҳамун дачаҳои Варзобу ва ё Аллоҳи меҳрубон оташ гирон, ки модару хоҳари тоҷик аз таҷовузи ин як тӯда авбоши ҳаромзодӣ тарсу халос шаванд. Аз ҷавонмардо хоҳиш мекунам, танҳо аз Аллоҳ тарсетон. Устоз Додоҷон Атоуллоев подтвердить карданд. Дурӯғ бошад, занг занен, ҳам Фейсбукаш ба, ҳам Ютубаш ба, ҳам да телефони дасташон, ҳам да Ватсапашон пурсен, гӯянд, ки ҳамин гап рост мегӯяд Муҳаммад Тағоев ё дурӯғ. Додоҷон Атоуллоев, мухолифи 35-солаи пирхуки Раҳмонов, ҷаноби Атоуллоев эътироф карданд, ки агар 10 нафар ҷавонмарди тоҷик ранги Муҳаммад Тағоев мебуромаду бар зидди ин пирхук, бар зидди ин пирхар. Бар зидди ин таҷовузгари ҳаромзода муқобилият нишон медод, ин авлоди ҳаромзода, ин муғулу манғитҳо ҳатто аз сари як модари тоҷик намеёристанд, ки рӯймоли як модарро кашанд. Атоғулоев шоҳиди зинда ҳастанд. Он одам ана хел эътироф кардагӣ аст, ки Муҳаммад Тағоев кист. 10 нафар ҳамихе мебуд, инҳо аз изорашон ку меридданд, аз Пирхоки Раҳмонов сар карда. Ҳоле кам аз як нафар риддагианд, мехоҳанд, ки маҷбурӣ бо миллионҳо доллар ин ҷавонмарди тоҷика ба ном Муҳаммад Тағоева баргардонанд. Вале 10 нафар мебуд, ин тӯдаи авбош ранги барги бед меларзид. Ин ҳаромзодаҳои модарфоҳишаҳои ҷалабзодаҳои палиди модарбахатаҳо. Алҳамдулиллоҳи раббил оламин. Бедор шаветон. Ман намедонам дигар чӣ гӯям. Бисёре духтарота шинохтед дар назди инҳо. Субҳоналлоҳ, айби шармандагӣ аст. Инҳо кистанд? Ин ҳаромиҳо, ин ҳаромзодаҳо ки ҳастанд, ки як духтари хона ва духтар бокира мебуроду дар назди ин номаҳрамҳои ҳаромӣ мебурод, рақсу бозии кунҷумонӣ мекунад? Инҳо ки ҳастанд? Инҳоро кӣ иҷозат дод? Ҷавонмардои тоҷик, шумо дар аз Русия истода занг зада гуфтед: бале, баред духтари мана, бале, хоҳари мана баред, бале, зани мана баред. Шумон гуфтед? Албатта не. Пас бедор шаветон. Рӯзи ин тӯдаи авбошро куз мондан расидааст. Инҳо ягон хубию ягон беҳбудие барои мо накарданд. Танҳо дар тӯли 35 сол ҳазорҳо қадам, валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, ба қафо моро занонданд, обрӯи моро аз байн бурданд, бузургои моро обрӯяшонро резонданд, худошонро бузурги тоҷик акнун мехоҳанд эълон кунанд, вале гӯҳхӯрӣ. Дар таърих агар Муҳаммад Тағоев зинда монад, ту ҳаромзода кӯшиш дорӣ маро барӣ, туро хартаҷовуз кун, агар дар таърих нанавистам, бар падарат лаънат. Муҳаммад Тағоев, ту падарлаънат, чӣ гуфтӣ? Гуфта, баъди озодӣ агар зинда бошем, гӯем, ки дар рӯм гӯянд, натарсед. Ман бо ягон кас намехоҳам муноқиша, занзана кунам. Ман одама задана бад мебинам. Одаме ки вай гапи ҳақро мегӯяд, вай одамро на задан дар кор, на ҷавоб додан кор. Ту гӯ, ки паданалат, ту дурӯғ гуфтӣ, чаро Раҳмонов дар таърих хар таҷовузкун эълон накардӣ? Ана ҳамин гапа дар рӯи ман занед, агар ман зинда бошам. Не ки ин кӯшиш кардааст, ин тарсӯии ин мардум бошад, ин тарсонҷагии ин ҷавонмардои тоҷик бошад. Фақат комментария ки инҳо мубориза барану аз тарси намедонам кунашонам гӯем бахшиш, хато намекунем, занг назананд, нагӯям: бародар, чӣ мушкилӣ дорӣ? Пас ман намедонам дигар шуморо чӣ гӯям. Ман намедонам дигар шуморо чӣ гӯям. Муҳаммад Тағоевам зан дошт, модар дошт, модараш аз даст дошт, падар дошт, он қадар хоҳару бародару ёру дӯст дошт. Ҳамаи онҳо бо ман дар тамос нестанд. Онҳо аз зулми систами ин ҳаромиҳо бо ман суҳбат намекунанд. Муҳаммад Тағоевам мехост интихоб кунад ҳамон зиндагиша ё ҳамон падару модарашу аҳлу байташа, ё гардад сараша хам карда ранги даюсо. Алҳамдулиллоҳи раббил, ман гуфтаҳои Парвардигорама интихоб кардам. Ман, бале, дар ин роҳ гапи модарама нагиртам, гапи падарама нагиртам, гапи бародарама нагиртам, вале ман танҳо Аллоҳи меҳрубонамро итоат мекунам, тамом. Анамо Аллоҳи меҳрубон чизе ки гуфт, чизе ки фарз кард, фарзи Аллоҳро ин пирхук буромад, инкор кард. Муҳаммад Тағоев ҳаргиз ва ҳаргиз на падараша гӯш кард, на модараша гӯш кард, на дигари дигараша гӯш кард. Ин пирхук ҳамин қадар номарди касиф аст, ки бурд хоялесонаша. Мана падарам гӯё ки оҳ кардан, модарам сархам карда аз больница ғамниятҳои хоялесша пеш кардан. Падарам даҳмарда ки ҳастанд, камдар сода ки ҳастанд, ин ҳаромиҳо тарсонданд. Бачаам гуфтанд: агар ту ҳамин корото бас накунӣ, ман туи ох мекунам. Вале ман туи ох мекунам, падарам, нагуфтем. Ин ҳаромзодаҳо осмонро ресмон карданд. Додари Ятимов биромад, фалонаша мардум ба нишон дод. Хоялесо як аз биромада намегӯяд, ки пирхуки Раҳмонов, мо шарманда шудем. Мебиром Муҳаммад Тағоева, Муҳаммад Тағоев, ки аз зулму ситами Раҳмонови ҳаромзода. Инҳоро мехоҳад раҳо кунад, ин чоплусоя мебурон, бар зидди ман гапҳои дурӯғ нашр мекунанд, туҳмату буҳтон мекунанд. Ин дунё абадӣ нест. Ҳатман ҳатман рӯзи қиёмат вомехӯрем, ҳама дурӯғгӯҳо унҷа ошкор мешаванд. Сайтотон фейк ку, Аллоҳи меҳрубон мегӯяд: ҳаромзода, инҷа биё, номи ту Бурундуқ буд, инҷа биё, номи ту Қофлонбой буд, номи ту Қабристон буд, инҷа биё, унҷа ба ту ошкор мешавӣ. Ту ҳаромӣ Хоялеси Раҳмонов, бо сайтҳои фейк мебурои, ҳақорату дашному чӣ мекунӣ? Ҳамин буд, ҳамватанони азиз, бедор шаветон. Иншоаллоҳу раҳмон, мо бояд пирӯз шавем. Ассалому алайкум.